дар ин бора вазири корҳои дохилии Федератсияи Русия масъалаҳои мубориза бо муҳоҷирати ғайриқонунӣ дар ҳамаи интернет мезани тамоми чиз дар бораш маълумот мебирояд. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунем. Дар як масъалаи нав суҳбат мекунем, бо диққат тамошо кунем. Аз ҳаматон як хоҳиши бародарона, нафарҳое ки барномаҳои моро дастгирӣ мекунем, як бори дигар ҳаракат кунем хубтар шавад. нафарҳое ки соҳиби 70 дона подарка шидан мехоҳем, комментарияро бубинен, як номер закрепит кардагиай сахранитш кунен ва дар WhatsApp-аш бидрони салом нависонен, информатсияи пурраш барои шумо меравад. Як ғайрат кунем бародарои азиз. Хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар масъалаи вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия шумораи муҳоҷирони ғайриқонунӣ дар ин айни ҳол гуфт дар афзоиш мебошад. Яъне ки вазорати корҳои дохилӣ дар масъалаи муҳоҷирон чӣ гуфт, ҳозир мо ба шумо мефаҳмонем. Вазири корҳои дохилии Русия таъкид кард ки бархе аз амалҳои ғайриқонунии шаҳрвандони хориҷӣ боиси вокуниши густурдаи ҷомеа мегардад. шумораи ҷиноятҳои ошкоршуда вобаста ба ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ дар Русия беш аз 2 баробар афзоиш ёфтааст. дар ин бора вазири корҳои дохилии Федератсияи Русия қайд карда гуфт, инчунин беҳуҷҷат гаштугузор кардани муҳоҷирони меҳнатӣ зиёдтар ба назар мерасад. дар ҳоли дастгир кардан дарҳол аз қаламрави Русия ихроҷ карда шаванд. теъдоди ҷиноятҳои ошкоршуда вобаста ба ташкили муҳоҷирати ғайриқонунӣ беш аз 2 баробари дигар дар ин сол зиёдтар шуд. яъне ки вазири корҳои дохилии Федератсияи Русия бисёртар дар мавзӯе қайд карда гуфт ки шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла муҳоҷироне ки кору фаъолият мекунанд, беҳуҷҷат гаштугузор кардан ва беҳуҷҷат кору фаъолият карданашон ҳозир зиёдтар ба назар мерасад. назар ба солҳои пештара ҳамин чиз гуфтанд ки ҳозир 2 баробар зиёд шидааст. ва инчунин вазири корҳои дохилии Русия гуфт, масъалаҳои мубориза бо муҳоҷирати ғайриқонунӣ аз ҷиҳати стратегӣ муҳим мебошад. ба салоҳияти бисёр идораҳо, инчунин мақомоти вилоятҳо дахл дорад ва бояд ба талошҳои муштарак ҳал шаванд, афзудааст вазири вазорати корҳои дохилии Русия. ва инчунин қайд карда гуфтанд ки амалиёти нелегал соли 2024 вақте ки ташкил шид, аллакай дар муддати як ҳафта беш аз 50 000 қонуншиканӣ дар соҳаи муҳоҷират ба назар расид ва ба қайд гирифта шуд. аз ин лиҳоз вазири корҳои дохилии Русия аз ҳамаи шаҳрвандони хориҷӣ, яъне муҳоҷирони меҳнатӣ хост ки вақте ки дар Русия қарор доранд, қонунӣ иқомат кунанд ва қонунӣ кору фаъолият кунанд. вагарна мақсад қонуншиканӣ кардан ба зарари шаҳрвандони хориҷӣ худшон мебошад, чунки аз қаламрави Русия дар ҳол ихроҷ карда мешаванд. дар ин бора як информатсияе буд ки аз ҷониби вазири корҳои дохилии Русия буд ва мо пешкаши шумо гардонидем. акнун комментарияҳои шуморо каме мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. агар шумо барои ҳуҷҷатотона нав кардан бихоҳем ки граница пересикат кунем, рақамошон дар рӯи экран мебирояд, занг бизанен ва ҳатман айноми мо гап занен. назар ба дигар ширкатҳо бо нархи арзон аз Москва ба Қазоқистон мебаранд. як кас нависонда ассалому алайкум, як савол доштум. номераи WhatsApp-тона чӣ хел ёбем? метавонӣ ки дар ҳаминҷа саволта пешниҳод кунӣ ва худо розӣ боша ҷавоб мегардонем. як кас нависондае ки иҷа маълум мешавад ки 2 гурӯҳ одам тамошо мекунад. як гурӯҳуш барои фоида ва фаҳмидани худаш ва дуюмуш барои ошибкаковӣ. як хелта намефора тамошо накунен, умни нагирен, бирен сайт гӯй кунен, гап занен, чем иҷа маълимагӣ кардана. ҳар касе ки сухани бад менависона мо аҳамият наметиҳем ва боз мегӯм ки мо ба ҳеҷ кас ягон нияти бад надорем, ягон ғараз надорем. нафарҳое ки меган видеоҳои шумо дуруғай, исинай, усинай, мо ба шумо ягон сухани зиёдатӣ надорем. худованд шуморам ақли хуб битиҳад. як кас нависондае ки таърихи Россияра аз куҷо метавонем фаҳмем? ягон китоби таърихӣ дорам, хонем, чунки барои фаҳмидан. бародари азиз, ҳозир як вақте шидагие ки дар ҳамаи интернет мезани тамоми чиз дар бораш маълумот мебирояд. метавонем ба воситаи интернет каму беш мафкураи худтона дар ин мавзӯъ хуб бикунем. як кас нависондаи Сормон аз Қазоқистон, запрета чӣ хел фаҳмем? илтимос кӯмак кунед. ҳастан мақсад баъзе аз нафарҳое ки тамоми линияҳоро проверка кардан метавонанд, ҳамвода муроҷиат кунед, дилпурӣ проверка мекунед. як кас нависондаи салом акаи Сорбон, ман як хоҳари тоҷики шумоям. ҳама документам нағз буд. якини моҳи мондагӣ баъд сроки патентам қатид.
рафтум границаи Қазоқистон. ман дар паспортум 12 печати фалшивӣ доштум. аз соли 2017-18 будам. мара гуфтанд ту дигар надро Россия. ман сахт зид шидам. баъд гуфтанд мегзари бура, ҳамашона отметка монданд. гашта омадам, патент кардам, гирифтам патентма. не ки метарсам Тоҷикистон бурам ака. паспорти ма тоза шидагӣ бошад ё ки не. дар ҳамин бора фаҳмонед, илтимос. яъне ҳамун печатҳои фалшивиро дар назар дошта бошӣ. агар вақти граница убур кардана дар назар дошта бошӣ ки паспорти шумо печати ғайриқонунӣ дорад ва тибқи қонунгузорӣ бигирем, агар ғайриқонунӣ убур кардани марз худаш як ҷиноят ба ҳисоб меравад ва дар қонунгузории Федератсияи Русия тибқи кодекси ҷиноии шомадагӣ ҳастае ки ҷарима таъин карда шавад нафарҳое ки ғайриқонунӣ марза убур мекунанд ва дар паспортҳошон печати фалшивӣ доранд. вақте ки шумо мисол ба Тоҷикистон омаданӣ мешавед, имконият ҳастае ки дар таможни контроли аэропорт ҳамун чиза вақте ки огоҳ мешаванд, баъд ҳамунҷада мумкин шуморо запрет бикунанд. як кас нависонда: ассалому алайкум бародар, ҳамин муоинаи техникиро 3 моҳа карда мешавад? дар бораи ҳамин маълумот медодем. пешакӣ раҳмат. аз муоинаи техникӣ гузаштани мошин, яъне ҳуҷҷати солона кардан, техасмотро дигараш 1 сола ҳуҷҷатай бародар. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шида ё ин ки не? Не, ҳозир сар шидагӣ нестай бародар азиз. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, ман граница гузаштам, гардондам, ба мошин рафтам, богардондам, сабабшан нагуфт. сабабшан мо қариб ҳар рӯз гуфтаистем ки мақсад бисёре аз причинаҳош ҳамин мешавад ки забони русиро надонистанд ё бисёре аз причинаҳош ҳамин мешавад ки вақтҳои пеш ягон протокол кардагиянд шуморо, яъне ҷарима таъин кардагиянд. ҳамин чизо сабаб шидан метавонад. хоб бародарони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем то видеоҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.